барои истироҳату фароғати раиси ноҳияи Ховалинг маблағ будаасту барои бартараф кардани мушкилоти мардум, хоса сокинони маҳаллаи Тутак не. Пайк нашрияи минтақаи Кӯлоб бо нашри як матлаб аз мушкилоти мардуми деҳаи Тутаки ноҳияи Ховалинг ва бетаваҷҷӯҳии раиси ноҳия изҳори нигаронӣ кардааст. Гуфтааст, ки Ховалинг барои деҳа як симчӯб надоданд, барои хонаи раис 350 000 ҷудо шуд. Мушкилоти мавҷудаи маҳаллаи Тутаки ноҳияи Ховалинг ва барои ҳалли он аз буҷети маҳаллӣ ҷудо нашудани маблағ дар ҳолест, ки рӯзи 15 феврали соли 2022 зимни нишасти матбуотии раиси ноҳия Маҷиди Муҳтадӣ гуфт, ки барои сохтани хонаи хизматии раиси ноҳия аз ҳисоби буҷети дотатсионӣ 350 000 сомонӣ ҷудо гардидааст. Ин ҳам дар ҳолест, ки аз ҳисоби буҷет ба ҷуз пардохти маоши кормандони буҷетӣ дигар ҳама хароҷотҳо манъ шудааст. Аммо чуноне медонем, ин талабот барои раиси ноҳия истисно будааст. Ҳамагӣ барои як хонаи хизматӣ аз буҷети ниматии 350 000 сомонӣ гирифтани маблағ кам аст. аҷиб, ки барои истироҳату фароғати раис маблағ будаасту барои бартараф кардани мушкилоти мардум, хоса сокинони маҳаллаи Тутак не. Охир онҳо ҳоло на об пурсиданду на роҳ, фақат чанд худачӯб барои барқ пурсиданд, менависад нашрия. Гуфта мешавад, ки ҳоло ҳама ободкориҳоро дар ноҳия вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода мекунаду раис фақат обрӯи муфтро соҳиб шуда истодааст. Чӣ мешуд агар раиси ноҳия аз пули сохтмони хона ҳадди ақал пули як трансформаторро ҷудо мекард? Пас салоҳияти ин раис дар чист? Дигар нафаҳмидем, менависад нашрия.